дар Тоҷикистон мардум аз матбуот интизор доранд ки мавзӯъҳои зиндагии рӯзмарраи мардумро инъикос кунанд. яъне камбуди мисол зиндагӣ, камбуди нону хӯрок ё мактаб ё чӣ дар зиндагӣ чизе ки ҳаст бояд онҳо дар матбуот инъикосшон воқеъбинона, не ки фақат ба хотири ситояш бошад ки на мактаби фалонӣ хел кард мактаби исмоӣ хел кард. бояд он ҷое ки воқеият аст ки мисол як хонуми бечора ки 4 писар дорад меян дар мактаб пул мехоҳанд, ман муқобили ин чизо ҳастам, кош ки ҳамин инъикос кунанд. бисёртар ҳамин маҷаллое ки менависанд ҷиҳати тарбиявӣ дошта бошанд. баъзе газетҳода мо мебинем ки як чизое менависанд, чӣ мутона ягон нақл мекунанд, ягон чизе ки о қадар барои хонанда зарурият нест. рӯзи матбуотро дар Тоҷикистон имсол дар ҳоле таҷлил мекунанд ки расонаҳои кишвар даврони мушкилеро пушти сар мекунанд. фишор бар расонаҳои мустақил афзудааст, худсензура афзудааст ва журналистон ҳам бинобар музди кам аз пайи кори дигар шудаанд. ба гуфтаи сардабирон, набудани дастгирии давлатӣ, гарон будани хароҷоти табу нашр, кам будани хонанда ва даҳҳо мисоли дигар монеаҳои дигари рушди матбуоти имрӯза аст. аслан бо мо ширкатҳои масалан ки давлатие ки ҳастанд хуб ҳамкорияшон хеле маҳдуд аст ва мегӯянд ки агар ки мо огаҳиномаи худро дар рӯзнома чоп кунем, фавран як сохтори масалан тафтишкунанда меояд ва мегӯяд ки хуб ту барои тарғиб пул дорӣ ку, чаро ба мо пул намеспорӣ? аз тарафи дигар мулоҳизоти сиёсии ширкатҳо сабаби ҳамкорӣ накардани онҳо бо расонаҳои мустақил ва бахусус нашрияҳо шудааст. чунки ҳарос доранд ки фарзи мисол бо газетаҳои мо масалан реклама ё таблиғоти худро диҳанд, мо нашр кунем дар як саҳифаи дигар мо ягон чиновникиро ки ягон вазиреро ки масалан фарзи мисол бо онҳо дар оянда онҳо бархурди ҳамкорӣ доранд танқид кунем, мавриди танқид қарор диҳем, онҳо меҳаросанд ки зиён мебинанд, зиёни молӣ мебинанд. Шодмон Ятим, Хуршеди Ҳамдам, Озоди Душанбе.